салом ба бинандагони кунҷкоби телевизиони Баҳористон. Инак барномаи бо ҳам меёбем манзури шумост аз ин шабакаи дӯстдоштанӣ. Дар барномаи имрӯзаи мо Беҳрӯзҷон Абдулҳамидов бо Аҳмад Назифзода иштирок мекунанд. Ҳардуи онҳо хонандагони синфи 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 77 ноҳияи Фирдавсӣ мебошанд. биёед мефаҳмем ки онҳо то кадом андоза зираку кунҷкованд. салом бачаҳо. Салом. бо диққат бошед. саволи аввал дар шарти якум чунин аст: одатан кӯдакон то чанд дандони ширӣ мебароранд? А 10, Б 16, В 20, Г 28. марҳамат фикр кунед. умуман шумо дар бораи дандонҳои ширӣ ягон маълумот доред? хурдсолон дандонҳои ширӣ мебароранд. вақте ки онҳо камтар калон мешаванд, дандонҳои шириашон меафтанд. яъне аз ин ҷо бармеояд ки шумо дар бораи дандонҳои ширӣ каме маълумот доред. аммо ба андешаи шумо кӯдакон то чанд дандони ширӣ мебароранд? ба фикри ман 20 ҷавоби ин 20 мебошад. танҳо ба фикри худатон ва ё ин ки бо дӯстат Аҳмад низ мушират кардед? Кардем. яъне ҳардуи шумо ба он ақидаед ки кӯдак метавонад то 20 дандони ширӣ барорад, ҳамин тавр? пас шумо метавонед ки ҷавоби худро аз 1 то 10 хол баҳогузорӣ намоед. мо ба хулоса омадем ки ҷавоби худро ба 3 хол баҳогузорӣ кунем. аҳмад, ту розӣ ҳастӣ ки ба 3 хол баҳогузорӣ кунӣ ҷавобатро? бале. ин тавр бошад, бо диққат бошед. ҷавоби дурустро мехонам. аллакай аз 6-моҳагӣ кӯдакон дандон мебароранд. ин дандонҳоро дандонҳои муваққатӣ, кӯдакона ва ё ширӣ меноманд. шумораи дандонҳои ширӣ дар даҳони кӯдак то ба 20 расида метавонад. 10 дандон дар куми болоӣ ва 10 дигар дар куми поёнӣ. ҳарчанде ки ин дандонҳо бо мурури вақт нисбатан зудтар биафтанд ҳам, вале бояд онҳоро тоза нигоҳ дошт. дар синни 6-солагӣ дандонҳои ширӣ ба афтодан шурӯъ мекунанд. ба ҷои онҳо дандонҳои доимӣ мебароянд. яъне аз ин ҷо бармеояд ки шумо комилан дуруст гуфтед, вале мутаассифона шумо ҷавобатонро танҳо ба 3 хол баҳогузорӣ кардед. ҳамин тариқ аввалин холҳои ба даст овардаи шумо танҳо 3 тоянд. офарин, шумо ба мо ҷавоби дурустро пешниҳод кардед. саволҳо ҳоло дар барномаи бо ҳам меёбем хеле зиёданд. метавонед ки холҳои худатонро зиёд гардонед. инак бо диққат бошед. саволи дуюм чунин аст: гиппократ падари илми А физика, Б биология, В мантиқ, Г тиб. ба андешаи шумо гиппократ кист ва падари кадом илм ӯро меноманд? беҳрӯзҷон, ту дар ин ҷо гуфтӣ ки гиппократ падари илми мантиқ аст. дар бораи илми мантиқ ягон чӣ медонӣ? бале. илми мантиқ чӣ гуна илм аст? илме ки вай ба одамон роҳнамоӣ мекунад. аҳмад, ту дар бораи биология чиро медонӣ? биология дар бораи узвҳои дарунӣ ва берунии инсон маълумот медиҳад. бале, аҳсан. ба андешаи шумо гиппократ падари кадом илм аст? илми мантиқ мебошад. барои чӣ маҳз ин вариантро интихоб намудед? беҳрӯз ва аҳмад, шумо дар бораи илми тиб чиро медонед? илми тиб дар бораи духтурон ва ҳар гуна бемориҳо маълумот медиҳад. шумо фикр намекунед ки шояд гиппократ худ духтур бошад? не. гиппократ падари илми тиб буда наметавонад? не. гиппократ падари илми мантиқ аст. боварӣ доред? бале. ҷавоби худро ба чанд хол богузорӣ мекунед? ба 5 хол.
агар ҷавобатон дуруст бошад мо холҳои шуморо кам мегардонем. яъне шумо метавонед ки аз он се холе ки айни замон дар даст доред маҳрум шавед. розӣ ҳастед? бале. ин тавр бошад ман ҷавоби дурустро мехонам. гиппократ табиб ва файласуфи машҳури юнони қадим. ӯ ҳамчун инсони таърихӣ шинохта шудааст. ҳамзамонони ин табиби бузург арасту ва платон дар китобҳои худ гиппократро тавсиф намуданд. бо номи гиппократ рафтор ва этикаи баланди табибӣ алоқаманд аст. тарзи дурусти муносибат бо бемор, усули табобат кардану ҷустуҷӯи сабабҳои беморӣ ва даҳҳо хислатҳои дигар сабаб гардиданд ки гиппократ падари илми тиб номида шавад. бо номи гиппократ табибон қасам ёд мекунанд. ҳамин тариқ се холи шумо кам карда мешавад. яъне шумо дигар умуман хол надоред ва ман барои шумо тавсия медиҳам ки бодиққат бошед, зиракиву кунҷковиро пеша кунед ва метавонед ки холҳои зиёдтарро ба даст оваред. саволи сеюм чунин аст: қадимтарин рустаниҳо дар олам кадоманд? а. кактус, б. чинор, в. обсабзҳо, г. алаф. ба андешаи шумо аз миёни ин вариантҳо қадимтарин намуди рустаниҳо кадоманд? ба андешаи мо чинор аз ҳама рустани қадимтарин мебошад. беҳрӯз ту чӣ фикр мекунӣ? ман ҳам ба ҷавоби аҳмад розиам. шояд алаф бошад, чуноне ки мо медонем алафҳо дар тамоми ҷоҳо ҳастанд. шояд маҳз алафҳо аввалин рустаниҳои сайёраи замин бошанд. ба андешаи мо алаф аз ҳама рустани қадимтарин мебошад. яъне фикратонро иваз намудед. биёед ман бори дигар ба шумо вариантҳоро мехонам. қадимтарин рустаниҳо дар олам кадоманд? а. кактус, б. чинор, в. обсабзҳо, г. алаф. дар миёни ин вариантҳо кактус низ ҳаст. шумо фикр намекунед ки шояд кактус бошад? дар ҳама ҷойҳое ки ҳатто обҳо хушканда дар ҷойҳои биёбонҳо низ мерӯяд. чунин буда наметавонад. обсабзҳо чӣ? обсабзҳо буда наметавонад. барои чӣ? барои чӣ обсабзҳо қадимтарин рустаниҳои сайёраи замин буда наметавонанд? ман бароятон як кӯмаки хеле калон мекунам. аввалин нишонаҳои ҳаёт дар табиат дар сайёраи замин дар дохили об мавҷуд буданд. обсабзҳо чӣ гуна рустаниҳоянд шумо медонед? обсабзҳо аз номаш маълуманд ки онҳо дар даруни об мерӯянд. яъне шумо фикр намекунед ки обсабзҳо аввалин рустаниҳои сайёраанд? ба фикри мо аввалин рустании сайёра ин обсабзҳо мебошанд. яъне шумо фикратонро иваз намудед? бале. барои чӣ? дар сайёраи мо аз қадим об хеле зиёд буд. шояд аз ҳамин сабаб ин обсабзҳо бошанд. аҳмад, ту ба фикри дӯстат розӣ ҳастӣ? бале. пас ба ман мегӯед ки ҷавоби худро ба чанд хол боғгузорӣ мекунед? ба 10 хол. мо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. шумо дар рафти суҳбат бо ман лакай 3 маротиба ҷавоби худро иваз кардед, аммо бо боварӣ мегӯед ки ҷавоби худро ба 10 хол боғгузорӣ мекунед. ман ҷавоби шуморо қабул кунам ё не? қабул кунед. ин тавр бошад, бо диққат бошед. ҷавоби дурустро мехонам. ба ақидаи олимон аввалин рустаниҳои сайёраи замин обсабзҳо мебошанд ки ҳанӯз 2 миллиард сол пеш ба вуҷуд омада буданд. маҳз аз обсабзҳо 450 миллион сол пеш рустаниҳои хокӣ пайдо шуданд. обсабзҳо рустаниҳои якҳуҷайра ва бисёрҳуҷайрае мебошанд ки одатан дар об мерӯянд. илме ки обсабзҳоро меомӯзад алгология номида мешавад. офарин, ман шуморо табрик мекунам.
шумо 10 холи худро ба даст овардед ки ин нишондоди хуб аст, аммо дигари широкчиёни мо дар аввали барнома 10 холи худро ба даст меоваранд. яъне аз ин ҷо бармеояд ки шуморо мебояд боз ҳам фаъолтару кунҷковтар бошед. бо диққат бошед, саволи охирини даври аввали барномаро мехонам. савол чунин аст: мавҷудияти кадоме аз махлуқҳои зерин илман тасдиқ шудааст? а. динозавр, б. одами обӣ, в. аждаҳо, г. одами барфӣ. ба ин савол ман ҷавоб мегӯям профессор. ба фикри мо ин динозавр мебошад, барои он ки динозаврҳо миллион сол пеш аз одамон зиндагӣ мекарданд ва селоб меояд ки ҳамаи онҳоро мебарад. офарин, ҷавоби хеле хуб. аммо биё фикри аҳмадро мешунавем. марҳамат аҳмад. ман ҳам ба фикри дӯстам розиам, чунки динозаврҳо миллион сол пеш зиндагӣ карда буданд. дар бораи одами обӣ чӣ гуфта метавонед? ин фақат як афсона аст. аждаҳо низ афсона аст? бале. магар аждаҳо дар солҳои пеш дар сайёраи замин во намехӯрд? Не. одами барфӣ чӣ? Не. ба андешаи шумо мавҷудияти динозавр илман тасдиқ шудааст. бале. боварӣ доред? бале. ҷавоби худро ба чанд хол вогузорем? ба 10. аҳмад ҳамин тавр? бале. ин тавр бошад, бо диққат бошед. ман низ боваринок ҷавоби дурустро мехонам. динозавр калимаи юнонӣ буда маънои класки хатарнок ва ё даҳшатнокро дорад. ин ҷонварон ҳудуди 160 миллион сол дар сайёраи замин зиндагонӣ мекарданд. то ба ҳол боқимондаҳои онҳо дар шакли устухонҳо аз гӯшаҳои гуногуни сайёра дарёфт мешаванд. олимон зиёда аз 500 оила ва ҳудуди 1000 намуди динозаврҳоро аз рӯи боқимондаҳояшон маълум карданд ки ҳамаи онҳо ба 2 гурӯҳи калон ҷудо мешаванд. бархӯрди сайёра бо ҷирми бузурги кайҳонӣ ки дар натиҷа марҳилаи яхбандиро ба вуҷуд меорад, боиси нест гардидани динозаврҳо ва садҳо намуди ҷонварону рустаниҳои дигар мегардад. офарин, шумо 10 холи дигар ба даст овардед. ҳамин тариқ ҷамъи холҳои шумо ба 20 баробар шуд. мо бошем мегузарем ба шарти дуюми барномаи бо ҳам меёбем. калибри ягона паррандаест ки ба ақиб парвоз карда метавонад. ба андешаи шумо ин далел дуруст аст ё нодуруст? ба андешаи мо ин фикр нодуруст аст. сараввал шумо ба ман бигӯед ки калибри чист? шумо медонед калибри чӣ гуна намуди парранда аст? калибра ин паррандае мебошад ки зуд парвоз мекунад ва он дар давлатҳои африко ва амрико дучор меояд. яъне ба андешаи шумо калибри ба ақиб парвоз карда метавонад? бале. аммо шумо дар ин ҷо ба ман гуфтед ки ин далел нодуруст аст. бори дигар далелро бароятон мехонам. калибри ягона паррандаест ки ба ақиб парвоз карда метавонад. ин далел дуруст аст ё нодуруст? ба фикри мо ин далел дуруст аст. ту чӣ фикр мекунӣ беҳрӯзҷон? ин далел дуруст аст ба фикри ман. агар ба ҷавобатон боварӣ дошта бошед, пас ба ман бигӯед ки онро ба чанд хол вогузорӣ мекунед? ба 5 хол. яъне не он қадар боварӣ доред, ҳамин тавр? ин тавр бошад, бо диққат бошед, зеро ҷавоби дурустро мехонам. калибри аз оилаи паррандаҳои хурдҳаҷм мебошад. зиёда аз 350 намуди онҳо ба қайд гирифта шудааст ки дар амрико зиндагӣ мекунанд. бештари рустаниҳои ҷангалзорҳои амрико маҳз тариқи калибриҳо гардолод мешаванд. калибриҳо шаҳди гулҳоро тавассути минқор ва забони дарозашон истеъмол мекунанд. суръати болзани онҳо миёни паррандаҳо зудтарин мебошад. онҳо ягона паррандае ҳастанд ки минқорашон аз танашон дарозтар аст. ҳамзамон калибри ягона паррандаест ки ба ақиб парвоз карда метавонад. ин далел комилан дуруст аст ва шумо ба ман боз ҷавоби дурустро пешниҳод кардед.
ҳамин тариқ холҳои шумо ба 25 баробар шуданд. Аммо имконияти зиёд намудани ин холҳо ҳоло вуҷуд дорад. марҳамат, бо диққат бошед. Саволи дуюм дар шарти дуюм чунин аст: Авиценна Абуалӣ ибни Сино мебошад. Ин далел дуруст аст ё нодуруст? ба фикри мо ин далел нодуруст аст. Абуалӣ ибни Сино кист ва Авиценна кист? Шумо медонед? Абуалӣ ибни Сино тиб мебошад. яъне духтур буд, ҳа? Бале. Инчунин шоир ва донишманди халқи тоҷик ҳам буд вай. офарин Беҳрӯзҷон, дуруст қайд кардед. Аммо ба андешаи шумо дар ғарб, дар давлатҳои Русия, Амрико Абуалӣ ибни Синоро чӣ меноманд? оё имконият ҳаст ки ӯро Авиценна биноманд? Не, яъне чунин буда наметавонад ки ӯро Авиценна. не. охирон маротиба аз шумо пурсон мешавам. Авиценна Абуалӣ ибни Сино буда метавонад? Не. Беҳрӯзҷон, як фикр кунем роб. марҳамат, ҷавоби шуморо интизорам. Авиценна Абуалӣ ибни Сино буда наметавонад. боварӣ доред? бале. ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 3 хол баҳогузорӣ мекунем. беҳрӯзҷон, розӣ ҳастӣ бо дӯстат? бале. ин тавр бошад, бо диққат бошед. ҷавоби дурустро мехонам. Абуалӣ Ҳусейн ибни Абдуллоҳ ибни Сино, олим, мутафаккир ва табиби форс. ӯро ба шакли кӯтоҳ Абуалӣ ибни Сино ва ё Авиценна меноманд. муаллифи 450 асарҳо ки ба 29 шохаҳои гуногуни илмӣ алоқаманданд. аз миёни онҳо танҳо 274 китоб ба мо мерос мондааст. Сино аз синни хурдсолӣ ба омӯзиши илмҳои мантиқ, ҳисоб, мусиқӣ ва ситорашиносӣ машғул буд. ҳанӯз дар синни 16-солагӣ яке аз амирони Бухороро табобат кардааст. ӯ намоёнтарин олими асри миёнагӣ дар шарқ мебошад. мутаассифона шумо 3 холи худро аз даст додед ва ҷамъи холҳоятон баробар шуд ба 22. инак далели дигар дар бахши дуюм чунин аст: муҷассамаи озодӣ ба шумори 7 мӯъҷизаи олам дохил мешавад. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? бале. бале, ин далел дуруст аст. биёед сараввал саволро ба бинандагон ва барои худи шумо шарҳ бидиҳед. яъне ба мафҳуми савол диққат андозед. муҷассамаи озодӣ чӣ гуна муҷассама аст ва 7 мӯъҷизаи олам чӣ гуна падида аст? муҷассамаи озодӣ дар шаҳри дар амрико мебошад. вай дар 7 мӯъҷизаи олам дохил мешавад. аҳмад, ту дар бораи 7 мӯъҷизаи олам маълумот дорӣ? чӣ гуна иншоотҳо метавонанд ки ба 7 мӯъҷизаи олам дохил шаванд? чизҳое ки зебоянд ва онҳо ҳайратоваранд, онҳо ба мӯъҷизаи олам дохил мешаванд. яъне ба андешаи шумо муҷассамаи озодӣ ин муҷассамае мебошад ки барои тамоми олам аҷиб аст ва барои ҳамин онро ба 7 мӯъҷизаи олам дохил карданд. бале. аҳмад, боварӣ дорӣ? ман ба фикри дӯстам розӣ нестам ва ҷавобро тағйир медиҳам. ба 7 мӯъҷизаи олам дохил намешавад. мо дар ин ҷо мебинем ки шумо байни ҳам ақидаҳоятонро нодуруст фаҳмида истодаед. беҳрӯзҷон мегӯяд ки дохил мешавад, аҳмад мегӯяд ки дохил намешавад. инро чӣ гуна бифаҳмем? дохил намешавад. беҳрӯзҷон? ман ба андешаи дӯстам розӣ нестам. ба фикрам ин ҳайкали озодӣ ба 7 мӯъҷизаи олам дохил мешавад. ин маълумотро аз куҷо медонед? не, дохил намешавад. мо ба андеша омадаем ки ҳайкали озодӣ ба мӯъҷизаҳои олам дохил намешавад. ҷавоби худро ба чанд хол баргузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 5 хол баргузорӣ мекунем. аммо беҳрӯзҷон он қадар розӣ ҳастанд? не, розиам. хуб, бо диққат бошед, ҷавоби дурустро мехонам. муҷассамаи озодӣ номи пуррааш озодии фарогирандаи ҷаҳон пайкараи бузургест ки дар ҷазираи озодии иёлоти муттаҳидаи амрико
ҷойгир аст. ин муҷассама ҳамчун тӯҳфа аз ҷониби давлати фаронса ба иёлоти муттаҳидаи амрико дар намоишгоҳи умумии ҷаҳонии соли 1876 ба хотири 100-солагии истиқлолияти иёлоти муттаҳидаи амрико тақдим шудааст. аммо агарчанде ки муҷассама бузургу зебо низ бошад, ба 7 мӯъҷизаи олам дохил намешавад. Колизей дар Рим, Мачу-Пикчу дар Перу, иншооти Петра дар Иордания, Тоҷ-Маҳал дар Агра, муҷассамаи Исои Масеҳ дар Рио-де-Жанейро, Чиченица дар Юкатан ва девори бузурги Чин 7 мӯъҷизаи оламро ташкил медиҳанд. муҷассамаи озодӣ ба 7 мӯъҷизаи олам дохил намешавад ва шумо ба ман комилан ҷавоби дурустро додед ва соҳиби 5 холи дигар гардидед. аммо беҳрӯзҷон, ту метавонистӣ ки ин холро аз даст диҳӣ. ман шуморо табрик мекунам. далели дигарро мехонам. Керм дорои 5 дил мебошад. ба андешаатон ин далел дуруст аст ё нодуруст? ба андешаи мо ин андеша дуруст аст. яъне шумо фикр мекунед ки ин далел дуруст аст, ҳамин тавр беҳрӯзҷон? бале, барои чӣ ба чунин хулос? барои он ки агар кирм ду қисм шавад ҳаракат карда метавонад. яъне шумо фикр мекунед ки ин ба шумораи дилаш вобаста аст? бале, мо инсонҳо нисбат ба кирмҳо хеле калонтарем, аммо як дил дорем. шояд кирмҳо умуман дил надошта бошанд, онҳо ҳашаротҳои хеле хурд ҳастанд. не онҳо 5 та дил доранд. беҳрӯзҷон, ту ба кадом ақида? ман ба ҷавоби дӯстам аҳмад розӣ ҳастам. шумо бори ин маълумотро дар ягон ҷо фаҳмида будед? инро ман вақте ки кирмро дидам ки ду пора мешавад, аз ҳамон ҷо фаҳмидам ки кирм ҳаракат мекунад. хуб, ин мушоҳидаи шумо наметавонад ки далели қатъӣ бошад, аммо ба ман бигӯед ки ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 5 хол баҳогузорӣ мекунем. агар ҷавобатон дуруст бошад, ман 5 холи шуморо кам мекунам. розӣ ҳастед? бале, ин тавр бошад, бо диққат бошед. ҷавоби дурустро мехонам. кирми лойхӯрак яке аз ҷонварони паҳншудатарин мебошад. ба ҷуз Антарктида дар ҳама қитъаҳо вомехӯрад. дарозии баданашон аз 2 сантиметр то ба 3 метр расида метавонад. новобаста аз ҳаҷм системаи хунгардӣ дар кирмҳои лойхӯрак хуб тараққӣ кардааст. ҳар кирм дорои 2 раги хунгард мебошад. ин рагҳо ба 5 узви хурде пайвастанд ки тариқи ҳаракат хунро ба тамоми организм паҳн мегардонанд. албатта сохти ин узвҳо нисбатан соддатаранд, вале онҳо дар организми кирми лойхӯрак вазифаи дилро иҷро мекунанд. бинобар ин номи илмии онҳо дил аст. офарин, шумо соҳиби 5 холи дигар гардидед. ҳамин тариқ холҳои умумии шумо баробар шуданд ба 32. аммо имконияти зиёд намудани холҳо ҳоло ҳам мавҷуд аст, зеро мо мегузарем ба шарти сеюми барномаи бо ҳам меёбем. дар шарти сеюм ман барои шумо саволҳои озод медиҳам ва шумо имконият доред ки шумораи холҳоятонро зиёдтар гардонед. ин шарт ба шумо имкониятҳои хеле зиёдро медиҳад. инак бо диққат бошед. дар давоми 1 дақиқа номи таомҳои миллиро номбар кунед. марҳамат. ош, қурутоб, шӯрбо, се аллакай 3 таоми миллиро номбар кардед ва ҳамин тариқ 3 хол ба даст овардед. таомҳои миллӣ хеле зиёданд. марҳамат, номбар кунед. шакарроб, 4 манту, 5 ширбирин, 6 ордоб, 7 шир. шир таоми миллӣ аст. Не. оши бурида, 8
ҳамин тариқ оши бурида варианти охирини пешниҳоднамудаи шумо буд. шумо 8 намуди таоми миллиро ба ман номбар кардед ва ҳамин тариқ 8 хол ба даст овардед. холҳои умумиятон бошанд баробар шуданд ба 40. офарин. инак мо барои шумо охирин супоришро медиҳем. барои анҷом додани ин супориш низ ба шумо 1 дақиқа вақт дода мешавад. мо бароятон ду расмро пешниҳод менамоем. ин ду расм ба ҳамдигар хело ҳамшабоҳат доранд, аммо миёни онҳо фарқият низ мавҷуд аст ва аз шумо хоҳиш мекунем ки 10 фарқияти расми мазкурро ба мо дар давоми 1 дақиқа бигӯед. розӣ ҳастед? бале. бо ёфтани 1 фарқ шумо соҳиби 1 хол мегардед. 1 2 3 вақт. дар ин ҷо офтоб аст, дар ин ҷо нест. 1 фарқ. дар ин ҷо гурба аст, дар он ҷо гурба нест. 2 фарқ. дар ин ҷо саг аст, дар он ҷо нест. 3 фарқ. ҳамин тариқ 3 хол. чӯбҳои дар сатили кампир шапарак аст, дар дигараш нест. бо диққат назар кун, вай шапарак аст. вақтатон ба охир расида истодааст. дар ин гул саг аст, дар инаш нест. 4 фарқ. дар ин сабза муш аст, дар ин ҷош не. инак 5 фарқ. дар назди мусафед ин ҷо гул аст, ин ҷо нест. офарин, шумо тавонистед ки дар давоми 1 дақиқа ба ман 6 фарқи ин ду расмро гуфта диҳед. ҳамин тариқ шумо соҳиби 6 холи дигар гардидед ва холҳои умумиятон баробар шуд ба 46. дар ҳамин ҷо тамоми саволҳои мо ва бахшҳои мо ба охир мерасанд. ба андешаи шумо 46 холи ба даст овардаатон кам аст ё зиёд? мо боз хонда кӯшиш мекунем ки аз холи бисёр гирем. яъне шумо мехоҳед ки дар дигар барномаҳои мо иштирок варзед? бале. аҳмадҷон, ту чӣ фикр дорӣ? ман аз натиҷаи ба даст овардаатон розӣ ҳастед ё не? бале, мо розием. имконият буд ки ин холҳоро боз ҳам зиёдтар гардонед? бале. бале. ба ҳамсолонатон чӣ тавсия медиҳед? ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам ки ба беҳудагардӣ машғул нашуда ба барномаи телевизиони Баҳористон оянд ва дониши худро сайқал диҳанд. ман дар ин ҷо чизҳоеро ки намедонистам омӯхтам. раҳмат ба телевизиони Баҳористон. саломат бошед. ба шумо низ ташаккури зиёд ки ба барномаи мо омода иштирок намудед. аҳмад, ту чӣ фикру андеша дорӣ доир ба барномаи мо? ман дар ин ҷо чизҳоеро ки намедонистам онҳоро ёд гирифтам ва боз мо кӯшиш мекунем ки ба телевизиони Баҳористон омада иштирок варзем. офарин бачаҳо. бинандагони азиз, бори дигар ёдовар мешавам ки дар барномаи имрӯзаи мо иштирок доштанд беҳрӯзҷон ва аҳмадҷон. ҳардуи онҳо хонандагони синфи 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 77 ноҳияи Фирдавсӣ мебошанд. холҳои умумии онҳо баробар шуданд ба 46. ҳамин тариқ ин ҷо барномаи навбатӣ бо ҳам ёбем анҷом меёбад. хайр, ҳамеша кунҷкоб бошед.